ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ин наворе ки имрӯз шумо тамошо мекунед, ҳамаш паплинои дубайский 130 сомона мешава. Нархи дона оптамда бо арзон мешава. Марҳамат тамошо кунед. Санги намхе бисёри хушрӯзадагиай 3D ва сангошон хамилёнанд. Ҳамаш сангаш хамилёнай. Нархи донада 3 метрш 130 сомонай, оптамда бо арзон мешавад. Марҳамат якта ба якта машмуда ҳозир то охири навора нишонтон метим. Марҳамат ана идиюм гулуш ирам амхе гули фасони хушрӯ ранги зард каседа дар кор бошад бинед. Як гули хушрӯви дигар ана мегулай дӯстони азиз, худаш дубайский. Марҳамат сангаш хамелёни 3D. ҳозир бо дигар хелша нишон метиҳам. чӣ хеле гуфтам беҳад бисёра интихобуш. ҳамаям инора ҷана тайёр кардагем барои шумо ки тамошо карда интихоб кунед. Марҳамат ана ин гулам гули фасонай иям амхе 130 сомон, нархи 3 метршай. ассалому алейкум ҳамватанони азиз. муроҷиати имрӯзаи ман танҳо ва танҳо барои занҳост. апаву хоҳарони азиз, занҳои хонашин, модарҳои азиз, мехоҳед дар хона нишаста пул кор кунед. имрӯз бошад ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба командаи худам ба кор даъват мекунам. ширкати Фаберлик беҳтарин ширкат аст. 25 сол шуд ки дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият дорад. барои ба кор даромадан дар ширкати мо, яъне бо мо ҳамкорӣ кардан, дар командаи мо кор кардан мехоҳед, донистани забони русӣ лозим нест. паспорти российский мепурсед, лозим нест. стажи корӣ мепурсед, лозим нест. танҳо якта телефон аз ҷониби шумо лозим аст ки бо интернет пайваст шуда бошад. агар ки кор кардан мехоҳед, дар рақамҳои дар болои экран буда ҳатман нависен ё ин ки занг занед. ҳама нозукиҳои корро, бизнесро, пешрафтанро, чӣ хел директор шуданро ба шумо ман меомӯзонам. яъне мисол маслиҳат мекунем. агар ки шумо розӣ ки шудед, якҷоя иншоаллоҳи раҳмон кор мекунем. ва духтарон ногуфта намонад, шитобе дер накунед. анамин каталоги 19 аз 19 декабр сар шуд то 8 январ. ширкати Фаберлик барои мо анамихел тӯҳфаи зебо мондааст, яъне тӯҳфаи гаронбаҳо, яъне каструл ки дар ҳама оила, дар ҳар як хонадони мо лозим ва зарур аст, дар кор аст. шумо мехоҳем бизнеси худро сар кардан, марҳамат худи ҳозир нависен, соҳиби анахел тӯҳфаҳои хуб гарден. саршави кори шумо, яъне оғози кори шумо аз чунин тӯҳфаҳо сар мешавад. иншоаллоҳ ки ба ҳама қуллуҳои баланди Фаберлик мерасен. ман занги ҳар яки шуморо интизорам. иша бинед бо чӣ фасон. инам ҳамихеле 130 сомона. худаш материали дубайский. ино бо якум сортоян. ҳамин дубайский ҳозир чанд сорт буромадай. гулошон ягай, сифаташ дига хелай. вале ине ки ҳозир аз продажа сабабе кам мондагай, бори сола барои авай яктае ки мондагай ин нархта пешниҳод шудагай. марҳамат 130 сомон. дӯстони азиз, анамин намудам бисёр нақс харидорӣ мекунанд. ҳам ғафсай материал, ҳам тозае, мисол рангаш хушрӯай. ина дар кор бошад, нависен. мо доставка дорем. ина тамошобинони азиз, бо ана ин гули ярки фасони дигаам распродажа шидай. иям дубайский материалаш. нархи инам ҳамин 130 сомонай. дӯстони азиз, иҷада материал беҳад бисёрай распродажада. ҳозир ҳар як шакл кушода наметонуму ҳами хема шумода нишон метиҳем якта ба якта. марҳамат инам ҳами хел нархаш 130 сомон. ана ин материал тамом шуда буд, ҳозир аз склад пайдо шудай. марҳамат якта мондагай, метавонед дархост кунед. инам ҳаст, ана ин гулам ҳаст. бели беҳад хушрӯ. ира духтарако мара пурсида буданд, тамом шуда буд. ина бо омадай духтаро пайдо шуда якта. ина ҳозир ман нишон додам. ана ин гули хушрӯ, гули туркӣ, инам 130 сомон. марҳамат ана ин гул и дубайский порсол беҳад хушрӯ гирифта буданша. инам 130 сомон. аз ана ин пурсида буданд духтарако, тамом шуда буд. я чанд рӯз пеш мо распродажа карда будем. ино тез тамом шудаанд. ина боз ҳам дар
вай борои зиёдтӣ пайдо шид ҳамин ранг марҳамат метавонед аз инам интихоб кунед. гили фасони дигар анамин гилай ирам боварӣ дорум духтарода маъқул мешава. гули беҳад хушрӯвай духтарако марҳамат метавонед ишам харидорӣ кунед. анаминам гули зурай и бо лёнай яктаам хеле санги бисёри хамилён задагӣ ҳастай. ям ҳами 130 сомон. мана ин гул хушрӯвай хамилён фасон ино 180-200 сомон буданд. ҳозир арзон шуда яктае ки мондагӣ ҳаст распродажа шудагай. инам бая лёная инам лёнай дӯстони азиз лён қимат буд. ҳозир ами распродажа дафтидагай яктае ки аст нархи 130 сомонай. чӣ хеле гуфтум бо арзон меша. марҳамат метавонед дархост кунед. ина гулмайдак фасони дигар ям ҳамаш сангуш хамилён материалаш дубайский тоза якум сорт. мана ин гулмайда ҳаст. духтарако касе ки мисол доставка мехоҳен марҳамат тамошо кунед навора то охирша кадомиш дар корайтон аст сурат партоед мада доставкара машмода мефаҳмонам. ана ин сафедак паплини сафед бисёр мепурсанд духтаро. марҳамат аз инам ҳастай сесангая иам распродажае 130 сомон. марҳамат 130 сомон. дӯстони азиз ана ин гулам гули дубайский материали дубайский паплин ва ҳозир як гуле ки чанд ранг дошт ва бисёр ҳам нағз харидорӣ карда буданд. ҳозир ана ми рангаш мондагӣ ҳаст фиолетови иам ҳамин нарх 130 сомонӣ. хулас тамошобинони азиз бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ бас мешавад. хайр то наворҳои оянда.